Москва Сити. Қалъае дидам сараш болои ҳафтум осмон, осмонро дар пастӣ аз хайма болотар дидам. Дар яке аз ғазалҳои худ устод Сангали Мирзо сароида буданд. Бародарони азиз, иҷара Москва Сити мегӯянд, яке аз биноҳои боҳашамати маркази Москва. Дар ин ҷо қомат афрӯхтаанд. Марҳамат. Ана уҷа аки Донжуан гулят кардааст. Ниҳоят, бародарони азизу қадрдони ман, сараввал дар ҳар яки шумо тансиҳатӣ ва хонаи обод хоҳонем ва кулли муҳоҷирон, ки дар ҳар кӯшаи дунё ки ҳастанд, бародарони ман, сараввал ман тансиҳатии шуморо аз Худо талаб мекунам. Парвардигор корҳоятон корҳои бобарор гардад. Ва дар охир гуфтаниам, ки аз ширкати Абдуқаҳор ва Алии Бос, ки ширкати боркашонӣ ҳастад, истифода баред. Рақамҳоро дар рӯи телефон мемонем. Марҳамат кунед, бародарон азиз, борҳои вазбини шуморо ё ки ҳаҷми калон доштагиро то ба хонаҳои шумо бурда мерасонем.